Пачка ина, коробка, зараник, ина шнур, чихол, шиша ҳамач дора, 80 тумон iPhone 15 Pro аксия кардем. То ида биёем бардорӣ, да чӣ хел мегирӣ? Катаги мекунӣ, мегарди 3 камера дорад, клёнкаша хел мекунӣ. Ина бардорӣ, марҳамат биёина. Кучаи бовар магазин якай спона аксия карде. То ина сурат севгаздаг дорад, ина сурат севгаздаг дора, ина марҳамат. Пачка аксия кардем, копия лукса дигар сорта бардорӣ, ина биён. Марҳамат бародаро, тамошо кунед ина. ина ин бародаро, ина марҳамат ина. Неш дараш Android ина. ина бародаро. Ҳамешам дараш Android, ҳамешам дараш Android ина хеле ина. Ша салафоноша кандаги он кас мега барои дан навишонш мету бибинам. ина. Доставкаш бирпула 25 шаҳр на вилоят Хатмон бародаро. Магазин якай спона iPhone гизала оварда, ина бин кучаи баҳор. Марҳамат. Алишта пеш габазем, алиш болуш тунда. Ай пеш габазем, қарғаме кучаи баҳор бародаро, ина марҳамат. Бозори Фаровон дикони 120.